Алейкум, бародар. iPhone 17 Pro Max харид. Уиш кака бина. Нахай, муборак шава, зуд нақда истифодаш бари. Пачка, пачка удамона чӣ гуфтани яка? Чӣ хеле магазин яка искун? Ҳа? Соз ина, бародар, бин, марҳамат. Акция каги 1400 сим, пачка, пачка ина, бародар, бин, марҳамат. Хуб, хеле расид кушта. Уйка, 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 бача, уйка, ягон чӣ хурда сақати? Ай? Уйка охи, ина пачка, пачка, пешам уйка келеш ина. Бародар, на, на, пачка, пачка 1400 сим, бародар, агиҷои хутон? Ай куйбеш, бачаҳои куйбеш ба пеш ина, бародар, марҳамат. Лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Магазини мо шаҳри Бохтара, бозори Фараон, дукони 84, бародаро, я ҳашт як чор 84. Ина, бачаҳои куйбе, ай ҷои куйбеше? Ай Ленин, бачаҳои Ленин ку лайкҳоро бизанед. Чанд кас ай Ленин? Лайкҳоро бизанед, бародаро, марҳамат. Ина магазини мо шаҳри Бохтара, бозори Фараон, дукони 84, акция кардагиам, бародаро. Бачаҳои Куйбеш, Калхозобо, Дангара, Сари Хусо, Душанбе, нигоҳ кунед. Шумо телефонои кӯҳна дорем, биёрем, битен, чанд сими арзиш дора, ман ҳам ҳисоб мекунам, болои шумо телефони нав мегирӣ, мера. Ина, бародар, де ҳамаи модел телефона дорум. Доставка, бародаро, 25 шаҳр нави вилояти Хатлон бепулай. Доставка 25 шаҳр нави вилояти Хатлон бепулай, бародаро, марҳамат. Ина магазини мо то соатҳои 11 шаб, бародаро, кор мекунанд, то соатҳои 11 шаб кор мекунад, бародаро, бибин, марҳамат.